Салом дӯст. О, салом алейкум Фахриддин. Чӣ Ҳама хел хуб хуб? наст? Марҳамат кубишӣ. Гап заку? Чо кади? Коро хуб? Бад не, шукр гаштем. Хуш омадӣ. Ту чӣ кор мекунӣ? На десима одам қади гап задистам. ин дуди сигар, ин дуди сигар беҳолам карду афгор. Амон ё амон. ин дуди сигар, ин дуди сигар беҳолам карду афгор. Амон ё амон. Ошиқ шуданаш чист? Ошиқ будан куҷост? Сар надодан дастои ра ки рафтак беасос. Ӯ намехост, ӯ намехост ҳаваси ин дунёра карда ки халос. ба нозу ҳилаҳот маро ошиқ кардӣ, канди қалбам аз тан, ақли ман аз сар бурдӣ. ба сеҳру ҷодуҳот басти ду чашмони ман, натонистам бубинам ки дар чанги ту задам. ёде аз рӯзҳо қасам хӯрдани ту, чашмам надид дарех ки морда бағалми ту. ҳайфи рӯзу шабом, орзуву ҳавасом, борон биборда сарам ки камтар шавам ором. ин дуди сигар, ин дуди сигар беҳолам карду афгор. Амон ё амон. ин дуди сигар, ин дуди сигар беҳолам карду афгор. Амон ё амон. ба пул харидам тура эй бехабар сода феъли, ошиқ шудӣ да ман не ту ошиқ да пулу моли. роҳи торику дур сарсон ба чапу рост, бирав ки ман аз дарди ишқи ту шавам халос. аз замин то осмон нахоҳам бинамат, ҳатто шабҳо нахобам ки дар хоб набинамат. қадри маро ву ишқам накарди ту нокас, ба дасти худ сӯзонди хонаи бахту ҳавас. расад рӯзе ки шави пушаймон, зани сар ба сангу дод ба сӯи осмон. расад рӯзе ки гӯӣ ё амон, дигар суде нест охири хат нуқтамон. ин ду